Ассалом, духтарако, сӯзе назен саломати хуба нигоҳ кунед. Шумо заказ карден, ина овардан. Анам хел паплинакои фасони дубайскира гулои нава. Нигоҳ кунед чӣ хел гулакош фасонай ҳози якта ба якта ма шумода нишон медиҳем то қадри имкон. Инам хел санчадор. Нархошон бошад тамошобинони азиз 80 сомонай. Ду либос боло доставка мешава 80 сомон. Касе ки оптовӣ мегира бо арзон мешава. Марамад гила бинен охи чӣ хел хушрӯай. Ишаишта фасон ишаишта фасон ҳамаш новинка. Ма рақамошонам мемонам дар рӯи экран. Марамад метавонед муроҷиат кунед бо пурра шумода мефаҳмонанд. Ира бинед инам хеле гилои сафедака бисёр мепурсанд. Инами заминош сафеда. Марамад бинеда чӣ хел фасонакан. Ҳамаш дубайски паплинакои хушрӯ. Гулча майдашам ҳастай, мисол гули калоншам ҳастай. Баъд нигоҳ кунед айни гули майда новинка чӣ хел бисёр омадагай. Метавонед аз инам дархост кунед. Санчадор. Чӣ хеле гуфтум як либос 80 сомонай. Ай ду либос боло доставка мешава, яъне ду либос 160 сомон мешава. Касе ки мисол оптовӣ мегира, оптовиш боз ҳам арзонтар мешава. Марамад муроҷиат кунед, рақамҳо ҳаст дар рӯи экран. Дар равакак шумода бурда мерасонанд. Мана нигоҳ кунед чӣ хел гило хушрӯанд. Дайтон ҳастай духтаро ҳами гила чӣ хел мекофтанд. Набуд камёф буд, эксклюзив буд. Ина марамад омадагиай аҷоиб хушрӯ. Ина каседа дар корай духтаро марамад метавонед дархост кунед, дарав доставкатон мекунанд. Нигоҳ кунед чӣ хел гилои фасон асте. Ишаишта хушрӯай духтарако, ишаишта хушрӯ. Манаи гули кабутан фасонай духтаро. Марҳамат. Кадомешам мегирен, марамад скриншот карда равоншон бикунед. Дарав бурда расонандтона. Доставка тамошобино, доставка Русиям ҳастай. Бисёриҳо мепурсиданд, ина доставка Русиям доранд. Марамад муроҷиат кунед. Бо мефаҳмонандтона ки чӣ хел равон мекунанд Русия. Ира бинед чӣ хел гилои фасон ва ира бинед духтаро чӣ хел фасончаяй. Беҳад гилои хушрӯ омадагиай духтаро. Ҳамаш инами гилои баҳориву тобистона. Мана кадомеша интихоб мекунед. Интихоб кунед бори навай ҳама намудаш ҳозирашта ҳастай. Дар равакак бурда шумода расонанд. Ина нигоҳ кунед. Дидем чӣ хел хушрӯай. Гило ишаишта хушрӯай, ишаишта хушрӯ. Ҳамаш новинка. Баъд анамиам фасонаи музар духтаро маҳқултон мешава. Ай пеш бинед аҷоиботай. Хулас ина нигоҳ кунед духтаро чӣ хел интихоб зиёд. Мана беҳад паплинакои фасони дубайски сабукаки пилагиянд духтаро. Бисёриҳо мепурсанд ки чӣ хелияй. Инами дубайски хитон медонед духтаро чӣ хел пилагӣ мешава, чӣ хел сабуки хушрӯ мешава. Анами намудоянд. Марамад метавонед интихоб кунед бурда шумода расонанд. Инаи гилчоам қа хушрӯ духтаро. Ира бинед чӣ хел гули фасонае. Марҳамат интихоб кунед бурда дар равакак доставкатон кунанд. Ира бинед гули фасон яркира бисёриҳо мепурсанд. Ина марамад биёен нависен доставкатон кунанд духтаро.